Ассалому алейкум бардаро подписчикои ютуб канали Топ Мошино ҳама каса созен хубен зинда ва сарбаланд бошем. Ман ҳазор раҳматон мегӯям барои дастгирии беҳтаритон. Бардаро масадқа ирӯз шанбе 8 ноябр мо қарор дорем мошинбозори шаҳри Душанбеда якчанд мошинои нархҳои дастрас сиёмка кардагем пешкаш шумо метавонед бидуред тамошо кунед. Мақсад мошине ки махултон шуд бидуред харидорӣ кунед. Бардаро масадқа чӣ хеле ки медонем дар канали мо шумо сарбозии бурднок рафтесае ки миқдори чиптош гарени камай шамси бурд калонай. Бардаро обши сеташои ҷоиза ва 120 конвертои пулӣ. Ҳами навори мора ба камиш 20,000 просмотр мегирам мобайни 2 соат 3 соат ё 1 сутка дар бардаро 20,000 не 10,000 ё 3,000 одам як донаи чипта дастгирӣ бикунем гуфти гапо бихарем партоем дидем дар насиби тақдир дам мошинчои пеши мошинбозорам мондагим диди дар насиби тақдир меои айма мебари. Бардаро аксияи нави хмун аз ҳар дагим кадоме 10 дона чипта харидорӣ мекунем як та ҳисоби канали мо ҳам шумо дар туҳфа мешава. Баъд нагуфтан он ки даҳдонагои чиптое ки шумо мегиред аксияи хичат призои хичат дорад кадоме фарқ надорад шо ҷоизаи мара бурд мекунад болош дай як iPhone 17 Pro Max биқаги ҳисоби додаракат меои қабул мекунед. Ҳаматон домад бурдворӣ хонаем бардаро умедворам дастгириро фаромӯш наметунед. Бардаро паган навор дар канали хурдака ки мо меёра Топ Мошино 01 намедора паган насиб бошад навори якшанбе бузор якшанбе меоем ба навор мегем дар канали майдаки мебура. Ҳаматон домад бурдворӣ хонаем рафтем ҳама каса дастгирӣ мекунем кадоме дар чӣ намуд мошин махлук обязательно комментарий дар қайд ки пага бозора бо меем дальше бозор калонтар мешавад ай ҳар ҷо мошин меояд бақсад навор мекунем пешкаш мекунем. ҳазор раҳмат ва диққататон зинда ва сарбаланд бошен. рафтем бардаро боз як Opel Vectra навбатии нархи дастрас бардаро ана солаш 95 солай та 20,000 боз камтара кӯём муомила мешавад бардаро марамат як иде чарх мезанем Opel Vectra хеҷбекишай бардаро марамат ҳолати хафош марамат ҳолати тараф марамат ҳолат ине ки пешкош зурда кам кандагӣ доштаю ҳайка дар эси мисол ивекро дига намонда коробка механик як капочои кака марамат оз як ҳолати матош ҳаминем бисёри кузуфҳо 1.8 мешаванд оз як ҳолати матош ҳам мебинем мотори агар пластои қатӣ бошад значит зур мешавад агар моторш неки 1.6 модули простои бардаро фукшно зада чашко пешо кафидагӣ нест бардаро фукшам нозада нарш боша бардаро 19,000 сомон боз камакак муомила мешавад. рақамо табугака 067 97 22 охири 4 марамат рақамо зери намудаи занзаи алоқа дабрӯ бардаро бачаҳо Opel Astra F Caravan хоҳиш кардан марамат састани пеши бозор гуфтан рафт додаҷон обязательно та сиёмка ки на марҳамат сош 96 97 сол тигр салон бардаро свети бриз шампан пеши бозор чо диска капа як лайха балнакои нав ана ҳуҷҷат солна утил дора ка марамат ҳолати балмора десен чӣ навай тана шиша гуфтем краска талаб нест марамат ҳолати тараф як ҳолат багаж мебинем марамат ацеко стойкои багаж кафидагӣ нест бардаро не ки мошин зурда стикоши ҷош ҳамаш тоза шурда biz як ҳолати рамоша бинем рамоша марамат ҳолати рамо марамат ҳолати тараф мошинчара не ки зур меҳнат кардагиам дирам берем бардаро марамат ҳолати салон клёнка пеш ранги стили сари вагон вори кардагӣ тайёра дар вакош шуру маҳкам мешида коробка механик марамат объем мотори 1.6 прасои ҳолати фартуки пеш чашковарид нест ҳолати фартуки пеш нозада нарш боша бардаро чанд сум тағо 44 акет қимати я нарх соз буга ака хай 44,000 мемонем ака биён ай пеш савдо куна рамо кафидагӣ нест ай так бадили пирон хулас 44,000 сомон боз муомила мешавад биён ай пеш боз савдо кунем бардаро рақамо табуга ака 900 93 59 39 марамат рақамо зери намудаи занзаи алоқа дабрем бардаро бачаҳо сечкача хоҳиш кардаи на марҳамат бардаро сош 98 сол комплектатсия элегант объем мотор 1.8 мотори 1.8 хати бардаро дискачои 210 кузуф бардаро ҳуҷҷат солона утил дора ака солона ҳуҷҷатош ҳамаш нав кардагӣ бардаро як соли пирра ҳуҷҷат утил марамат як ҳолати багаж мебинем марамат ҳолати тараф и чашкои фарахай варид доштай бардаро и
Paraşum namışdı. Ne ki takuraş zor be. Maramat olati taraf. Maramat dاره کافه الکتراپاکت Maramat olati salon. بگیم Maramat zak olati apişkoy peşemine olat salon dem Maramat коробка механик чордар электро кондиционер обогрев сидани. Хана аротой хуб дошта вода бе капочакшон. Maramat zak olat motor şemden barda faqat şmo laykora bزنید دستگیر академия бозии нав чипта хайдорӣ кадаги нестем медонед ҳаёз хайдорӣ кине барда хес сечкачой пеш мондагим Maramat ҳолати чашкои пеш варид нест объем мотори 1.8 бардаро хулас газ евро 4 мошинаи параш задагӣ дора чӣ надора хулас нарх боша бардаро 59000 сомон боз муомила меша рақаму табугака 802 4 та 0 28 Maramat рақаму зер навода занзан алоқа дорем. Ассалому алейкум, подписчикои YouTube канали Топ Мошина ва каса созани хубен зинда ва сарбаланд бошед. Ман ҳазор раҳматон мегӯям ба дастгирии беҳтаринтон. Ба дастгирии беҳтарин шумо ин старти бозии нав ахай дромаден диден тамошо кардем. Ба дастгирии беҳтарин шумо мо ҳар ҳафта бозиёмон гузаронидем. Метавонед айҳози айбозии нав чиптоатона хайдорӣ кардан бигиред 556 320 салом наиз чек тапартош туҷи автоматии иштирокчии бозӣ мошед. Дар ин бозии бурдноки мо бардаро 3 та шоиҷоиза ва 120 конвертои пулияи бардаро ана кадоме 10 дона чипта харидорӣ мекунанд. Як та айсоби канали мо шумо да туҳфа мешава бардаро. 3 ташам бигирен, 3 ташам ясм туғрӣ мегира бардаро. Як дарбора биё шогирд пеш биё дарбораи мошино маълумотон метавон. Шоҷоизаи главни мо шумо на Мерседес сечкачаи 200 кузов мешава ки сечкаи объёми комплектация элеганс бардаро обогрев сидани фул комплектация объём моторш ди автомат чӣ хеле ки бисёр хоҳиш мекардем сечка шава ина Maramat диюм шоҷоизаи мо Opel Sedan бардаро полни мошин губкават шумализатсия кардагия 4 та дискачои шапалок размери 15 бо чӣ дора ҳуҷҷати солона утилизатсия чашкиёш варид нест фук пеш қафош нозада дана сеюм шоҷоизаи мо ваз 2107 ин 07 ма ҷавоб мегӯм дами ватани худмон нест исастани ба кадом хотири нест даи исастани соли 2011 радной пробег 32000 ҳама одами кадоми ҳамира бурд мекунад биё агар ҳами радной детал радной краска наша ма дар болои ҳами 50000 сомон пулуш метун бардар. Мошин гарени тоза састани пеши бозора дискачои размери 16 торс дора солона ҳуҷҷат утилизатсия ҳамаш кардаги хай старча диден чихе мошинои пеш мемону и ҳамаш ба дастгирии беҳтарин шумо фақат лайкора бзанед чекотон апартон ждат кунед рӯзи финала и бозиёи моро медонед ки тез мегзара бардаро ба ҳамин хотир салом нестен чектон апартон шумо автоматии иштирокчии бозии мо мешин дарши рафтен навори мошин бозора то охира лайкора мезанем тамошо мекунем ҳаматон домад бурбори хонем. Бардаро боз як мошинчаи навбатӣ ана зборкаи хитояи бардаро зоте Т700 бардаро нархи даста 60000 бо муомила шуда видео нагзонда бо диққат тамошо 65000 сомон тоис бо муомила мешава видео нагзонда бо диққат тамошо кунед лайкора шумо фақат бзанед. Maramat як идиш чарх мезанем бардаро Maramat ҳолати тараф Maramat ҳолати тараф Maramat ҳолати салон дар қафо электропакет задни климат контрол бардо салони мандарини бида хушру панорама фул комплектация подножкадор буда мақсад подножкош мебура баъзеш нера фул комплектация 4 дар электро блокировка дар ду тарафа мултирул хай завдид мекни скорчай боло ранг ренҷероиро мебура бардо монитори калон мошини зборгаи сесоли хитояи бардаро хак моторош новин нак немешава. Хулас Maramat объем мотори 1.8 турбо бензинакиам бардар нарх боша 65000 сомон боз муомила мешава рақамо табугака 987 28 97 66 Maramat рақамо зери навода занзан алоқа дорем. Бардаро бачаҳо Toyota Fielder хоҳиш кардан ина Maramat варианти SK сош 2007 мотори 1.8 имино 1.8 хоҳиш мекардан ина Maramat ҳуҷҷатҳои солона таъмировка ҳама чизош боша бардар то охири сол ай бардаро Maramat фаролу падор хаймешан 4 диска балон як глай хила бардаро Maramat ҳолати қафош Maramat ҳолати тараф харидоро бошен бардаро алоқа дабре нархи дастраса 1.8 дар қафо мебел салон электропакет Maramat ҳолати салон мошинча яка драна берна кор надошта бесключевой доступ 4 дар электро блокировка дар коробкаш боша автомат климат контрол монитори Android биё яка капочак шо
марамоз як ҳолати мотор шумо мебинем бардаро ҳолати пешаки мебинем задагӣ дора надора ака бениҳоят уери нибат гап задеса ки мошин идеални тоза ҳоз мебинем марамат ҳолати фартуки пеш марамат ҳолати тараф стойкои ланҷроно но зада будай бардаро пешош тоза абиё мотор як ҳашти тозаи дуал бардаро нарш боша бардаро чанд сум тағоӣ 88 000 сомон боз муомила мешава рақамо табугака детанол 555 85 88 марҳама рақамо зер намудай занзани алоқа дабрӯи автомат бардаро боз яки як капанҷ бачо хоҳиш кардан на марҳамат соли 2015 автомат бардаро солои нав барда 2013 12 15 сол барда фул комплектация ана сборка Америка барда нархи дастрас таировка ҳуҷҷатош чанд қаяка 10 мо танировка дошта 10 мо ҳуҷҷат дошта мошинча тапа тайёрай бардаро марҳамат як гирди чарх мезанед шумо фақат лайкора бизанед марҳамат ҳолати қафош панорамаша дем бардаро марҳамат ҳолати тараф дар қафо электропакет мебели салон бардаро абаги задни абаги сиден кӯҷни салон панорамаша ден чихшру без ключиҳои доступ фул комплектация бардаро 4 дар электро блокировка дар боковиҳои қачавак де тарафа мултирул коробка шуша автомат абагрев сидени бидай бо ана вентиляция сидени яъне як скамейко да тоистон бо хиники ҳам медудай бардаро навороти пеш як капочак шӯинака бахшакаҷон як тафнисе марамоз як ҳолати мотор шумо мебинем бардаро абиё мотор бардаро 2.4 GDI бардаро марҳамат ҳолати фартуки пеши мошин нозада стойкои ланҷроно ҳама ҷош дай бардаро мошин умуман пеш қафош нозада нарш боша нархи дастрас бардаро 110 000 сомон боз муомила мешава рақамо яка 907 21 85 85 ака 907 21 85 85 занзани алоқа да барои харидоро бошед дар тамос биред лайкова дастгиро фаромӯш накунед.